дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. шӯрои уламо пули фидяи савм, нисоби закот ва фитри рӯза дар Тоҷикистонро изҳор дошт. дар гузашти Озодамоҳ Муҳтарамова, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, дар шаҳри Хуҷанд устоди рақси тоҷик Рамзия Баккал даргузашт. шумораи кӯдакони муҳоҷир дар мактабҳои Русия муайян шуд. дар Русия муносибат ба муҳоҷирон бадтар шудааст. Чӣ гуна бояд ислоҳ кард? шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон баробари эълони санаи оғози моҳи шарифи Рамазон пули фидяи савм, нисоби закот ва фитри рӯзаро изҳор дошт. Афшини Муқим, сухангӯи Кумитаи динии кишвар, ба Спутник Тоҷикистон гуфт, бар асоси қарори раёсати шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон, мувофиқи ҳисоби шаръӣ нисоби закот 25 000 сомонӣ муқаррар шуд, ки аз он 625 сомонӣ закот пардохт карда мешавад. ба иттилои манбаъ, шӯрои уламо садақаи фитрро мувофиқи меъёри шаръӣ 6 сомонӣ муқаррар кард. фидяи савм дар моҳи Рамазон соли 2021 барои соҳибони узри шаръӣ, яъне шайхи фонӣ, ба миқдори 360 сомонӣ, барои 30 рӯз, барои як рӯз 12 сомонӣ муайян карда шуд, гуфт манбаъ. фидяи савмро афроде месупоранд, ки имконияти гирифтани рӯзаро надорад. Озодамоҳ Муҳтарамова, сарояндаи сурудҳои мардумӣ ва ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, дар синни 66 солагӣ даргузашт. бино ба навиштаи ҳамкорон ва пайвандон, ҳунарманд бар асари бемории шаби гузашта фавтидааст. сарояндаи маҳбуби хатлонзамин Озодамоҳ Муҳтарамова моро тарк кард. дар ҳаққаш дуогӯ бошед, навиштааст Хуршеди Саид Аҳмад. ҳамзамон сарояндаи шинохта Ҳаётой Мӯминова низ дар сафҳаи фейсбукиаш навиштааст. ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, сарояндаи маҳбуб апаи Озодамоҳ Муҳтарамова даргузашт. марҳум соли 1955 дар деҳаи Шоҳони ноҳияи Шӯробод, ҳоло Шамсиддини Шоҳин, ба дунё омада барои таҳсил ба ноҳияи Москав, ҳоло Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ меравад. аз синни 13 солагӣ дар театри халқии ноҳия ҳамчун сароянда ба фаъолият оғоз мекунад. дар театри мазкур нозикиҳои мусиқиро аз ҳофизи шинохтаи мардумӣ Шодравон Одина Ҳошимов хуб омӯхта, то ба овозхони касбӣ расидааст. аз соли 2003 инҷониб дар ансамбли Ганҷинаи филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷӯраев кор мекард. ӯ барои хизматҳои арзанда дар рушди санъат соли 1989 ба унвонҳои ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон ва соли 1997 ҳунарманди халқии Тоҷикистон сарфароз гашта буд. дар шаҳри Хуҷанд ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, устоди рақс Рамзия Баккал, дар синни 95 солагӣ аз олам даргузашт. дар ин бора ҳунарманди театри давлатӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд Мирзо Умари Мирзо Аҳмад дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст. яке аз шоҳсутунҳову поягузорони санъати рақси тоҷик, устоди рақс, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Рамзия Баккал, устоди беназир, ки аз соли 1947 то соли 1990 дар театри Соҳили Сир ҳамчун раққоса ва сарбалетмейстери машҳур фаъолият доштанд, дар синни 95 солагӣ моро падруд гуфтанд. хизмати устод дар рушди рақси миллӣ хеле назаррас буда, бисёр шогирдони номиро ба вои расонидаанд, навиштааст Мирзо Умари Мирзо Аҳмад. ӯ инчунин илова кардааст: устодони рақс Зебо Аминзода, Зульфира ва Эльзара Асановаҳо, Фирӯза ва Гуландом Аюбҷоноваҳо, Сафрон ва Машҳура Ёдгороваҳо, Саудат Саломова, Элмира Юсупова ва чанде дигарон аз мактаби муаллима баҳра бардоштаанд. Рамзия Баккал санаи 9 декабри соли 1926 дар шаҳри Симферополь, Украина таваллуд шудааст. ӯ раққоса ва балетмейстери тоҷик, артисти халқии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон мебошад. солҳои 1947-71 раққосаи театри драмаи мусиқӣ ба номи Пушкини шаҳри Ленинобод, ҳоло театри масҳакаи мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд. солҳои 1971-92 балетмейстери ҳамин театр буд. истеъдоди баланди раққосӣ дошт. рақсҳои халқҳои гуногунро ба сон нарму нозук адо менамуд. бар асоси рақси мардуми манотиқи мухталифи Тоҷикистон 33 чурқисмаи рақси зарбҳои диёри офтобиро таҳия ва иҷро намуд, ки писанди бинандагон гардид. саҳми Баккал дар тарбияи раққосони ҷавон хеле бузург аст.
муовини роҳбари маъмурияти президенти федератсияи Русия Муҳаммад Салом Муҳаммадов шумораи кӯдакони муҳоҷиронро дар мактабҳои Русия дақиқ кард. ӯ дар рафти ҳамоише дар шаҳри Новосибирск гуфт, дар Русия ҳудуди 800 000 кӯдакони муҳоҷирон ҳузур доранд. аз ин шумора танҳо 140 000 ва ё 75% дар мактабҳои таҳсилотии Русия таълим мегиранд. Муҳаммадов афзуд, ки мақомоти минтақавӣ ба ин масъала бояд диққати махсус диҳанд. ин ба низоми таҳсилоти мо фишор меорад, ки ба чунин анбӯҳи кӯдакони хориҷӣ омода набуд. онҳо забони русиро хуб намедонанд ва дар фарҳанги каме дигар тарбия мегиранд, афзуд намояндаи Кремл. дар сатҳи олӣ бегонаситезии афзояндаи русҳоро нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ қайд карданд. ҳангоми семинар машварати солонаи ноҳиявӣ дар Новосибирск муовини роҳбари дастгоҳи президенти Русия Муҳаммад Салом Муҳаммадов ба мавзӯи дардноки муносибати русҳо ба муҳоҷирон дахл кард. дар соли 2020 тақрибан ҳар чорумин посухдиҳанда муносибати манфӣ нисбати муҳоҷиронро изҳор дошт. дар айни замон тамоюли манфӣ ба назар мерасад, гуфт намояндаи Кремл. ӯ афзуд, ки вазъи қабули хориҷиён дар Русия танҳо бадтар мешавад. шумораи одамоне, ки бо муҳоҷирон бад муносибат мекунанд, 75% афзуда аст. намояндаи маъмурияти президент шарҳ дод, ки афзоиши муносибати манфӣ нисбати меҳмонон метавонад боиси бад шудани муносибатҳои байналмилалӣ гардад. илова бар ин, Муҳаммадов қайд кард, ки ташаккули анклавҳои этникӣ пеш аз ҳама аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзоёни оилаҳои онҳо на танҳо ба ҷинояткории ҷомеа мусоидат мекунад, балки барои зуҳуроти миллатгароӣ, бегонаситезӣ ва низобарангезанда бо аҳолии маҳаллӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. муовини роҳбари дастгоҳи президенти Русия қайд кард, ки барои ҳалли он бояд кори мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷоннок шавад. инчунин чораҳои системавӣ оид ба мутобиқшавӣ ва ҳамгироии муҳоҷирон ба ҷомеаи Русия роҳандозӣ шаванд. илова бар ин, Муҳаммад Салом Муҳаммадов қайд кард, ки системаи маорифи Русия барои ворид шудани кӯдакони муҳоҷир омода нест. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.